ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд, ки мо қабул кардем пешкашно мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, ягон аппарат чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумота дар WhatsApp имои карамада рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор аст бисёр хонаҳое ки аз территорияи Душанбе қабул кардаем бо нархҳои арзон. хонаи фурӯши аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, территорияи шаҳри Бухтор, Фархо, Рудакӣ ва Кӯлоб дигар тарафҳо. ва аст квартираҳои фурӯши арзон аз территорияи шаҳри Бухтор, Ваҳдат, Ҳисор, Душанбе, Рудакӣ ва дигар тарафҳо ва заминҳои фурӯшам аз шаҳр ноҳияҳо ҳастанд ки бо нархҳои арзон. агар шумо ягон реклама бошад, маромад рӯй кунем, мо реклама мекунем ва курси имрӯза бошад 119 сомону 50 дирҳам. дӯстони азиз, мо бошад навори имрӯза расар мегӯяд то охираш тамошо кунем, маромад рафтем. якум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии имрӯза аст дӯстон, срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар тарафҳои 9 километр деҳаи Болошаҳр. дӯстони азиз, ҷои хуб ва ҷои ободӣ мегӯяд соҳибшон. шаҳри Душанбе 9 километр деҳаи Болошаҳр. заминашон 2 аз 10 дӯстон қариб ки 3 сотиқ замин мешавад. 3 дар хона дӯстони азиз дар поён аст, 2 дар боло аст. обшим мақсад метавонад ки инҷара қариб 4-5 хона тақсим карда кунем. обшим ҳозир аст 3 дар хонаи калон аст, якта калидор, долон, ҳоҷатхона, баням, хичом дорад. гирди хона пол ниход маҳкам, об свет ам дорад. дӯстони азиз, хонаи дуошона аст, баня, кухни, зал дурушта, лаби раҳда. дӯстони азиз, документошам ба номи хона мегӯяд карда метиҳем ва дарахтони мевадиҳанда, олуча, сев, зардолу ҳар намуд дарахт дорад. хона проектҳои мақсад ки хеле замонави проектҳои навкатия европейский. хона аз дурун бо ғӯшти пухта кардага, аз берун ба дигар хел мақсад дар сурата маълум аст. хоб дастсрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 300 000 сомонӣ ки бо савдо муомилааш дар назди хона. баъзе сохтмон маҳсулотам бо қатиш дорад ки вайша қатиш метиҳад, баъзе сохтмони маҳсулотам дорад. ина хона проектҳо, гирдванаш маҳкам, обсвет, документоша ба номи хонахар карда метиҳад. хонаи дуошона қай калта рангу бориш мондагӣ аст. якумаш рақамҳои мегафон дастӣ ахираш 93 пастияни кор мекунад ва дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 03 тоқа WhatsApp дорад. дӯстони азиз, рақамҳои Россия WhatsApp, рақамҳои Тоҷикистон 93 ҳардаш кор мекунад. маромад дигар маълумотҳои пурра ва аниша аз рақамҳои поёмда метавонем гирем. мегзарем ба дуюм замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, срочна қарор дорад дар ноҳияи Фархор. аз ҳамин тарафи испуск омадан дӯстони азиз, ҳамин мақсад ки совхоза дохил мешавад. ҷои хуба мегӯяд айсинам аусинам мақсад ки ҳамин совхоза дохил мешавад. ноҳияи Фархоз испуск бурмаданда совхозда дохил мешавад. 7 сотиқ замин масоҳат дорад ки замини ҳамвор астае ки як камаз мақсад ки шебини майда, як камаз дигар шебини калонам хеле обшим санг шебинам хеле чиёш уже оварда мондагӣ, грабелам хеле чиё оварда мондагӣ. хоб ба сума ки фурӯхта мешавад бо нархи 50 000 сомонӣ боз камтар муомила мешавад ва агар ягон мошинам бошад бо мошинам алиш мешавад. ноҳияи Фархор хоб совхоза дохил мешавад. хоб дӯстон азиз, гирд ва нашта ин тарафода одамо зиндагӣ мекунанд, метавонед ки мақсад ки хонатона сар кунед ва обшам гузаронед, светчам ин аҷаб мақсад ки усталбаи син гузаштагӣ аст. 50 000 сомонӣ аст бо муомила савдош дар назди мақсад ҳамин соҳибшон уже проектош кашидагӣ аст. рақамошон якумаш мегафон дастии 60, дуюмаш рақамҳои Россия WhatsApp доранд. ягон саволтон бошад, ягон маълумото иловагӣ бошад, агар оиди ҳамин замин фаҳмидан, рақамошон аст, маромад занг занед, бештар маълумота гиред. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи ваданасос. дӯстони азиз, яъне ки девдара дар Исмоили Сомонӣ дохил мешавад. обшим тарафи ваданасос девдара 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки 7 дар хона кардагӣ аст. ки хонаҳо якташ барои зиндагӣ тайёра ремонт кардагӣ, дигарош фақат падабои тайёр аст, яъне ки дигарош рангубор дигар корош мондагӣ аст. 7 дар хона обшим мақсад ки қадим подвал малвал бо ғайри подвал бо 7 дар дигар хона калидор, ошхона, баня дурушта, гирдванаш маҳкам. нархи хона 450 000 сомонӣ аст бо муомила дорад. агар ки квартирам бошад ба сексия алиш мешавад. сума ки 450 000 сомон муомила савдош дар назди хона. шаҳри Душанбе, ваданасос, девдара. дӯстони азиз, хоб рақамҳои мегафони соҳибшона кадомтон ки мехарем бештар маълумотро аз ҳамин рақамҳо гирен.
ва ногуфтанам на ки шумо дам агар хамхари хонаҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад рақамҳои мо дар боро буда. Инами рақамҳое ки 885 12 20 20 WhatsApp дора. Маромад чи реклама ки бошад роҳӣ кунед, мо дар видео оянда реклама мекунем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар тарафи пахтакор шаҳри Душанбе. пахтакор дӯстони азиз, як сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастад ки обсвет дорад, ҳоҷатхона, ошхона, баня, гирдаш маҳкам, заминаш ки майда, як сотиқ заминай 3 дар хона кардагӣ, нархаш 185 сомон аст. хонаи навсох, ғайр ремонт дорад, мехоҳед падъабой тавер ҳастад дӯстони азиз, метавонед ки мақсад ки дар омода зиндагӣ кунед. нархи хона 185 сомон аст, баъзеҳош мақсад абой задагӣ, баъзеҳош кардагӣ нестанд. рақамҳошон 918. илтимос мегӯяд фақат одамони харидор занг зада мегӯяд, мақсад ки бо арзон мешавад срочна. рақамҳои соҳибшон вавилон. ва дӯстони азиз, шумо аз кадом территория, замин, хона, квартира ки лозим бошад, танҳо дар таги комментария нависед. агар ки мо ёфтаем дар видео оянда ба шумо видео карда пешкаш мекунем. аз шумо хоҳиш ки танҳо дар комментария нависед, мо аз дигар чизо гирифта ба шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастад срочна, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. хоб ҳафтум даврӯзаи корвон дӯстони азиз. хоб аз тарафи мақсад ки ҳафтум даврӯзаи обтови корвон, хоб 600 метр мегӯяд дурунтар ҳастад, тарафи маҳалла дай 500-600 метр мегӯяд дурун ҳастад. хоб духонага квартираи дар дуюм мошина қарор дорад, 50 квадрати метра. инам хеле ремонту дорад дӯстони азиз, на ака зур нест, не ки созаи ремонту средния барои зиндагӣ мешавад. обсвет аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ва нархаш 199 000 сомон аст, бо муомила дорад. доми дуошона аст, мегӯяд дӯстони азиз, дар якумаш қарор дорад, 50 квадрати метра. хоб ягон саволо иловагӣ боша, ягон маълумоту иловагӣ агар оиди ҳамин квартира хоҳед, агар шумо фаҳмидан, рақамҳошон аст, мақсад мегафон, занг занед, саволтон натӣ 199 000 сомон аст, бо муомила дошта. аз пеши даврӯза корвон як тақрибан мегӯяд 600 метр мегӯяд дурунтар, тарафи маҳалла, маромад тамос гиред. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати деҳоти Зулфӣ. ҳамин хеле маълумото пешкаш кардагай. шаҳри Ваҳдат деҳаи номедорад ки ҷамоати кӯчаи Зулфӣ. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 2 дар хонаи веремикӣ кардагӣ ҳастанд ки хона барои зиндагӣ мешавад гузарошта. 2 дар хона қатъи як калидораши, як ванна ва подвала мегӯяд дорад. ва дӯстони азиз, инчунин мегӯяд обсвет мегӯяд пастиян, ҳамин хеле соҳибаш маълумоташа пешкаш кардагай. 6 сотиқ замин мегӯяд, гирдаш мегӯяд маҳкамае. хонае ки барои ҳоҷира зинда кардан мешавад одамое ки мисол ки агар ки сумшон кам бошад. нарша мегӯяд 90 000 сомон мегӯем, бо қайтшон муомила мекунед. рақамҳош аст мегафон, кадомтон ки мехарен бештар маълумотша гиред. шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Зулфӣ, дигар маълумотша нагуфтиян. нархш 90 000 сомон аст, рақамҳошон аст мегафон, WhatsApp, дигар маълумоти пурра аниқ аз рақамҳошон. фақат дӯстон азиз, лайкро фаромӯш накунед, албатта гузоред. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино дохил мешавад, бо маълумотша мегирен. духонага квартира ҳастад ки дар ҳафтум мошина қарор дорад, 6 квадрати метра. бо обсвет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис дорад. духонага дар ҳафтум мошина ки лифт мега надорад. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100%, ремонтош мега беҳтарин дӯстони азиз. хоб 60 квадрат мегӯяд, тамоми шароитҳои зиндагиро мега дорад. хоб ва рӯ паҳрои бозорчаи зарафшон мегӯяд, ягон камбудӣ надорад. дом мегӯяд танҳо белифта мегӯяд, тамом ҳуҷҷат пуррад 100%, обсвет аст. нархаш мегӯяд 380 000 сомон аст, муомила савдош дар назди хона. хоб агар саволои иловагӣ боша, мегӯяд соҳиби хона мегӯяд, бо ба тариқи телефон мегӯяд, метавонед ки шумо занг занед, маълумотои пурраша мегӯяд, тариқи телефон шумода мефаҳмонад. рақамҳошон аст мегафон 380 нархи квартира. хоб дурунш мақсад кушода аст, маромад занг занед. дӯстони азиз, шумо дар чизе ки техникаи фурӯшӣ, чи хона, замин, квартира, мошин, чи маҳсулоте ки барои реклама кардан боша, барои фурӯхтан, маромад рақамҳои барои реклама кардан, танҳо WhatsApp 885 12 20 20, ҳам имо дорад, ҳам WhatsApp, метавонед сураташа роҳӣ кунед. ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар автовокзал. дӯстони азиз, дом уже мақсад ки одамо ба зиндагӣ дорад, доми нав аст, маълумотша бо худтон мегирен. духонага квартира аст ки дар 14 мошина қарор дорад, лифтам дорад, 55 квадрати метра.
дар тирезаҳои галауни часпондага дӯстон азиз об свет мегӯяд доимӣ дорад, техпаспорт дорад, фақат медуроӣ ҳамин ремонт мекунӣ, зиндагӣ мекунӣ. Нархи квартира 172,000 сомонӣ ҳастай. Бо хай қатиқчон муомила мекунанд. Лифт дорад дӯстон азиз, духонагаи 14 мошина 55 квадрат. Тирезаҳо шуда фақат ҳамин ремонтош мондага, дигар коруша хитон мекунен. Нарх 170 ҳамин нархта мегӯяд мефурӯшем, бо хай муомила мекунен. Хоб ин рақамҳои соҳиб шуд, рақамҳои Вавилон ахираш 73. Ягон саволтон боша, ягон маълумоту иловагӣ боша, марма занг занен. Дар поёни дом магазин, пагазин ҳам хеле чизои барои ҳозиразамона лозимае, ҳамон чизора дорад. Ин аз суратош марҳамат тамос гирем. Мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае, ки бисёр одамо хоҳиш кардан аз территорияи шаҳри Бухтар. Квартира қарор дорад дар шаҳри Қурғонтепа, яъне ки тетста рӯпарои мағозаи Хуршед дӯстон азиз, пеши чораҳа меша, пеши светофорда. Бо маълумот чахтон мегирен. Духонага квартира ҳастае, дар 5 мошина қарор дорад, 48 квадрати метре. дӯстон азиз, хона хай ремонт дорад, бо об свет таъмин ҳастае, дар 5 мошина, ҳуҷҷатош мега 100%, канализатсия мега дорад, об ҳастае. Хоб мақсад ки мошина боша алиш мекунем ва сумаки нархаш 240,000 сомонӣ ҳастае, бо хай рақамошон ҳастае. Метавонед ки маълумотои аниқ ва пурра чӣ саволе доред аз ин рақамҳо гирен. Лаби роҳ дорад 240,000 сомонӣ, 48 квадрат, хеле дӯстон азиз, дар резаҳош пластикӣ. Хоб рақамошон ҳастае, мегафон. Фақат мега одамони харидор меган тамос гиранд. Бештар маълумотои пурра ва аниқ аз рақамҳои поёмда. Мегзарем ба даҳам квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае, дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. Бисёр одамо хоҳиш кардан шаҳри Ваҳдат, назди бозорчаи Гулистонда. Беморхона, садик, мактаб ҳамаш дар наздаш. Хоб духонага квартира ҳастае, ки дар 2 мошина қарор дорад, 62 квадрати метре. Дӯстон азиз, сехонага мегӯяд кардагие. Асоси мегӯяд проекти духонагай дар 2 мошина 60 квадрат, не ки сехонага кардагие ва квадраташ дурӯш зиёдае, 60 квадрате. Бо об свет таъмин ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ дорад. Назди бозорчаи Гулистон, беморхона, садик, мактаб, мағозаҳо наздик. Хоб нархаш мегӯяд 255,000 сомонӣ ҳастае ва муомила савдош мегӯяд дар назди квартира мегӯяд срочна, дӯстон азиз, бо айн нархи гуфташ мегӯяд муомила савдо мекунем. Сехонагай ремонтҳои беҳтарин дорад, яъне ки медори фақат зиндагӣ мекунӣ. Хоб ин рақамҳои мегафони соҳиб шунай марҳамат занг занед, бештар маълумот шавед. Тоқа суми холӣ мегӯяд алиш палиш намеша, беҳуда мегӯяд нороҳат накунед, фақат суми холӣ катӣ. ва дӯстон азиз, аз куҷое ки ба шумо замин, хона, квартира, чизе ки лозим бошад дар комментария мо нависед. Мо дар видеои оянда гуфтагӯи шуморо видео карда пешкаш мекунем. Танҳо дар комментария нависед. Ва ягон реклама боша барои фурӯхтан, марҳамат рақамҳои болобуда WhatsApp, имо кор мекунад, роҳи кунем, мо реклама мекунем. Хоб дар имрӯза навор ҳамин қай видео мо дар роҳӣ кардан хонаҳо ки мо пешкаштон кардем, дӯстон азиз. Хай бо агар шуд роҳитон мекунем, мақсад реклама мекунем. Ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи